Алейкум ба ҳама бародароне ки моро гӯш мекунанд. Ин бародармон омада дар инҷо боз моро хабар гирифта истодааст. Бародармон дар шаҳри Екатеринбург аст ва имрӯз мавзӯи мо дар бораи модар аст ва мо мехостем ки аз баъзе одамо пурсем ки дар бораи модар чӣ хел суханҳо гуфта метавонад ва чӣ эҳсос доранд. Ва аз онҳо боз мепурсем ки бисёртар онҳо ба киҳо занг мезананд Тоҷикистон ва дар як ҳафта чанд маротиба занг мезананд. Меҳмони имрӯзаи мо манин бародар ҳозир худро муаррифӣ мекунад ва каме бошад дар бораи модар сухан мекунад. Салому алайкум. Номи ман Муҳаммад. Рости пеш вақт бисёр занг мезадем, қариб ки ҳар рӯз занг мезадем ба хона, на ин ки ба хона, ба тамоми ҷо ба Тоҷикистон занг мезадем. Аз рӯзе ки NGNO-ро маҳкам кардан, мутаассифона кори занг задани мо хеле мушкил шуд. Ба ҳамин хотир новобаста аз ин хеле ки набошад модар аст, хеле гӯям. Ба ҳар ҳол мо кӯшиш мекунем дар ин дунё аз ҳама чизи қиматтарини мо, каси қиматтарини мо ин модар аст. Кӯшиш мекунем ки коре накарда садои ширини модарамонро шунавем. Ба ҳамин хотир ҳамаи корҳоро аз як тараф монда кӯшиш карда занг мезанем. Мо NGNO-ро маҳкам кардан, чӣ гап связиш систай, гап задан намешавад. Ба симкартои Россияи Тоҷикистон занг мезанем, қиматай, сум нест, кор нест, зимистон. Не ки барои модар кӯшиш карда барои оне ки садои ширини модарамонро шунавем, занг мезанем. Ва бисёр модарамро дӯст медорам, ёддошт кардам. Агар ин видеои маро касе ба модарам нишон медиҳад ё ки модарам ягон кас мешунавад ки писари шуморо дидем мисол дар YouTube ё ки дар дигар барномаҳо, салом модари ҷон, ман соҳ саломат, дар ҳаққи мо дуо кунед. Худованд ҳамаи модаронро нигаҳбон бошад. Дар ҳаққи мо бо дуо бошем, дар ҳаққи мо ғарибашаҳо. Саломат бош, бениҳоят хуб ва мехостем фаҳмем ки дар як ҳафта чанд бор ба модаратон занг мезанед. Гарчи алоқа хеле мушкил шудааст ва нархҳои зангҳо қимат шудааст. Росте ки бисёр саволи хуб, чиқеле ки дар боло қайд карда будем, Парвиз, мисол пештара бисёр қариб ки ҳар рӯз занг мезадам, баъд аз кор мисол ҳар рӯз занг мезадам. Яке аз бас ки мушкил шуд зангзанӣ ба Тоҷикистон, NGNO-ро маҳкам кардан, связ систай. Ба ҳар ҳол кӯшиш мекунед занг занед. Дар як ҳафта мисол 2 бор ё ин ки 3 бор. 2 бор 3 бор ба модаратон занг мезанед. Ба Тоҷикистон чанд бор занг мезанед дар як ҳафта? Ба Тоҷикистон дар як ҳафта мисол агар ягон корҳои шахсӣ ки барояд, агар занг занем дар як моҳ як бор 2 бор занг мезанем. Барое ки NGNO-ро маҳкам кардем, мисол шикоят дорем барои NGNO, мехоҳем ки кушода шаванд, алоқа боз хурдтар шавад. Ҳеҷ гап не, агар гарчиам связ маҳкам шуда бошад ё ки NGN ва салом ва ё дигарро маҳкам шуда бошанд, аллакай ҳама вақт ҳаст роҳе ки мо бо ҳамроҳи падару модар ҳамсӯҳбат шудем. Имо, Viber, WhatsApp ҳаст, интернет ҳаст. Мутаассифона раҳмат ба шумо акай Парвиз ки бисёр чихел гӯям симкартҳои хуб ба фурӯш баровардааст ки мо омада харид мекунем. Омада харид кардам, айни ҳол дар телефонам аст. Ина боз ба ҳамин хотир хабаргирӣ омадам акай Парвизро. Бисёр як кори хуб кард ки мисол симкартҳое бисёр барои интернет хуб ҳастанд, ба фурӯш баровардааст. Мо мехарем, мисол арзонам ки бошад мехарем, кори хубро мисол давом медиҳем. Яъне ба Тоҷикистон занг мезанем. Албатта аз ҳоли падар модар ва дӯстҳо бохабар мешем. Саломат бошен. Ва мехостам фаҳмам ки фикри ақидаи шуморо нисбати нафароне ки мисли шумо дар як ҳафта 2 бор ба падар модараш занг мезанад, имина ба модараш занг мезанад, не ки 40-20 бор ба арӯсаш. Дар ин ҳолат чӣ гуфтанед? Албатта ки чихеле ки гуфтан рости гап гузаштагони мо бисёр гуфтанд дар ин бора, аз ҷумла ҳадисҳои пайғамбарамон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ин бора ҳам бисёр аст, вале мутаассифона чӣ гӯям,
намедонам аз шуро сар кунам бихатотун медонам ки дар интернет чӣ хел мисолгап хабар аст агар сухан бениҳоят хуб. хулоса ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки шахсан ман агар дар як ҳафта 2 бор ё 3 бор занг занам шояд ки ман ҳамин қадар чӣ хел гӯям ба русӣ мегӯям шанс шояд ман ҳамин қадар шанс дошта бошам вале агар шумо шанси зиёдтар дошта бошед ҳар рӯз занг занед чунки модар ин гавҳари чашм аст. Саломат бош бародар. Нафароне ки мо бисёр дар ин корҳо гуфти гапо чақа ҳастем, кордор ҳастем. Нафарони бисёре ҳастанд ки ба модари худашон телефонҳое ки якдигарро мебинед бо воситаи WhatsApp, Viber, видеовизов мегем намефиристонанд. Мегӯянд ки модари мо синни солаш рафтагӣ чашмаш намебинад ё ки интернет технологияро намефаҳмад. Не ки мо қоил шудем ки нафароне ки 70 компютеро ки 70-60 ҳастанд, 60 сола ҳастанд, аз ҳудаи ин смартфонҳо бо осонӣ мебароянд. Барои он ки ин танҳо як воситаи клики ишоратӣ зер мекунед ва метавонед ки якдигарро бинед. Барои ҳамин бисёртар нафарон мегӯянд ки мо ба модармон як телефоне омадем ки 1000-1500 гирем ки тугмачояш калон бошад, ҳамин компютер зер карда тавонад. Лекин мо бисёр нафарон дидем ки ба модари худ смартфон роӣ карданд, телефонҳое ки якдигарро назм мебинед, воситаи интернетӣ дорад. мо эҳтиромона аз ҳама бародарҳо хоҳиш мекунем ки нафароне ки имконият дорад ба арисошона телефонҳои смартфон нафиристонанд, ба модари худашон фиристонанд. Чунки модар дар як соат 100 чанд маротиба фарзанди худро ёд мекунад ва мехоҳад ки бубинад чеҳраи зебову чеҳраи хушрӯи фарзанди худро дар ғарибӣ. Ва эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба модаратон смартфон роӣ кунед ва ба арсотона чормасшиканак Nokia Beeline роӣ кунед, то ки онҳо шуморо то рафтанатон ба Тоҷикистон ёд кунанд, ана модарро намонед ки шуморо ёд кунад. бахшиш як сухангар чӣ хеле ки бародар ака Парвиз қайд кард дар боло замона пеш рафтааст. Бале мисол падару модари мо бисёр шахси бузург аст, мисол аз мо калон ҳастанд, фаҳмишон маълумотшон аз мо зиёдтар шояд бошанд, вале замона ки дигар аст, шояд ки онҳо ба ин замонаи ҳозира омӯхта набошанд. Не ки шумо бар ин нигоҳ накунед ки ва ё смартфонро намефаҳманд ё ки намедонанд. Равон кун хонато даряд аст, бародаряд аст, мисол ҳеҷ кас набошад дар хона, ҳамсоя аст, ака телефони маро мисол туғрӣ кун, ман ба модарам гап занам, ҳеҷ гап не. Нафароне ҳастанд, ташаккури зиёд, нафароне ҳастанд ки дар хона худ як писар ҳастанд, мебиёнд дар Россия падар модаршон дар Тоҷикистон аз ҳамиҷа пул роӣ карда, телефон роӣ карда, чиз роӣ карда, дору роӣ карда ба падар модаршон рафта мерасонанд. Ташаккури зиёд ба нафароне ки дар шаҳрҳои ғарибӣ дигаронро дастгирӣ мекунанд ва чизҳои дигарро гирифта ба Тоҷикистон бо воситаи КамАЗ, воситаи самолёт мефиристонанд. Ана гуфтаниам дар охир ки бародар ташаккури зиёд барои иштирок карданатон дар канали мо аз канали Самбой ТВ Екатеринбург ва эҳтироми модар, қадри модарро аз нафарони бемодар пурсед. Як бор ба назди нафаре ки падар модар надорад шумо рафта пурсед ки агар шумо ҳамин қад савол ки агар шумо падар ё ки модар медоштед дар ин дунё чӣ хел қадр мекардед? Қадри падар ва модарро аз бемодар бепадар бипурс. Саломат бошед. Мо будем Парвиз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. То боздид.